хоҷагиҳои деҳқонӣ ва тухмипарварии ноҳияи Вахш дар самти маданияти истифодабарии замин аз замин бардоштани 2-3 ҳосил бахусус дар парвариш ва нигаҳдории пахтаи пурқимати майнах дар вилоят мавқеи хоса доранд. ҳам аз ҳосили кишти асосӣ ва ҳам аз ҳосили кишти такрорӣ дар таъмини арзонию фаровонии бозорҳои истеъмолӣ ва амнияти озуқавории мамлакат ҳиссаи сазовор доранд. хоҷагидорони ноҳияи Вахш мувофиқи дурнамуд дар майдони 9460 гектар соли ҷорӣ кишти пахта гузаронидаанд. Аз он ҷумла дар хеле ки мо ҳозир дар хоҷагии тухми парварии кулоб қарор дорем. Дар ин хоҷагӣ зиёда аз 1050 гектар пахта киш карда мешавад. Аз он ҷумла пахтаи навъи маҳинахт. Дар ин хоҷагӣ зиёда аз 200 гектар ин навъи пахта киш карда шудааст. бартарии ин пахта аз пахтаҳои миёнанах дар он аст ки аввалан ба касалӣ ва ҳашаротҳо тобовар аст. нархашам дар бозори ҷаҳонӣ нисбат ба дигар навъи пахтаҳо баланд аст. миёни дигар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи Вахш хоҷагии тухмипарварии кулоби ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳия дар самти тухмипарварӣ парвариши навъҳои серҳосили пахтаи хусифати хориҷию ватанӣ бахусус навъи пурқимати пахтаи майнах дастрас кардани беҳтарин навъҳои тухмиҳои озмудашудаи минтақабоб ба дигар хоҷагиҳо намунаи ибрати дигаронанд. дар ҳудуди ҷамоат 3200 гектар замини кӯрами обӣ мебошад ки аз инҳо 830 хоҷагии деҳқонӣ мебошад. аз ин 830 хоҷагии деҳқонӣ дар ҳудуди ҷамоат 400 хоҷагиаш ки пахтакор мебошад. 330 гектар хоҷагии дигараш ба дигар зиёратҳои кишоварзӣ вобастаанд. аз ҳамин заминҳои 3200 гектар замини кӯрами обӣ дар 1915 гектар заминаш пахта имсол мо коштем. чунон ки шумо дар шоҳид ҳастед, имрӯз бисёр пахта шурӯъ нашу намӯ ёфта истодааст. зиёда аз 200 гектар пахтаи майнах дорем дар ҳудуди ҷамоат. кишти такрориам 1600 гектар бахши ҷамъиятӣ бахши хоҷагидорӣ 1600 гектар кишти такрорӣ доштем. мо аллакай ба пуррагӣ кишти такрориам ба итмом расондем. коршиносони соҳаи кишоварзии афзалият ва бартарии навъи пахтаи пурқимати майнахро борҳо таъкид доштанд. аз ҳама муҳимаш чунин навъҳои пахтаро ки нахи он дар бозори ҷаҳонӣ рақобатпазир мебошад на танҳо нигаҳ дошт, балки майдони кишти пахтаи майнахро васеъ кардан тақозои замони иқтисоди бозоргонӣ мебошад. ихтирои олимони филали институти зироаткорӣ танҳо дар хоҷагии тухмипарварии кулоби ноҳияи Вахш дар майдони зиёда аз 200 гектар нигоҳ дошта азм доранд ки оянда кишт ва парвариши ин навъро васеъ ҷорӣ намоянд. зиёда аз 200 гектар пахтаи майнах дар ҳудуди ҷамоат мо аллакай коштем. чунон ки шумо имрӯз худ шоҳиди кор ҳастед, дида истодед ки бисёр нашу намои хушрӯъ ёфта истодааст. зиёда аз 20-25 кӯрак аллакай мушоҳида кардем мо. гузариш ба шаклҳои нави хоҷагидорӣ, татбиқи сиёсати ҳадафмандонаи аграрии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамкории олимон бо хоҷагидорон имкони воқеӣ фароҳам овард ки акнун ихтирои олимони ватаниро аз нав эҳё кунем, зеро навъҳои серҳосил ва пурқимати пахтаи майнах ба деҳқон аз нигоҳи иқтисодӣ манфиати бештар меорад. аллакай дар ҳудуди ҷамоат деҳқонон тасмим гирифта истодаанд ки худи ин маҳсулотҳои кишоварзиро аз худи ҷамоат ба мардум таъмин кунанд. аз чун зиёдаро бурда дар бозорҳои марказӣ ба мардум таъмин намояд барои пешгирӣ намудани нарху навои бозор. нашрнамои пахтаи майнах дар хоҷагии тухмипарварии кулоб хурсандибахш мебошад, зеро дар ҳар ниҳоли имрӯз 25-30 кӯрак ба мушоҳида расид. нигаҳдорӣ ва васеъ ҷорӣ кардани кишти пахтаи пурқимати майнах дар истеҳсолот талаби замон аст. таҷрибаи хоҷагии тухмипарварии кулоби ноҳияи Вахш дар ин самт лоиқи омӯзиш ва дастгирӣ мебошад. Саидзода Шералӣ, Шӯҳрати Шералӣ, Намозалии Эргаш, ноҳияи Вахш, Ахбор.